дар шароити Тоҷикистон вобаста ба минтақаҳои гуногуни боғпарварӣ муҳлати шинонидани ниҳолҳо дар боғҳои ҷавон, боғҳои навбунёдшаванда, ин асосан се муҳлат аст. Ин тирамо, охири тирамо, зимистон ва баҳор. ва дар тирамо аз ҳама муҳлати хуб ва нисбатан барои сабзиши худро таъмин ва ин муҳлати тирамо аст. Агар мо дар тирамо шинонем ниҳолҳо бевосита то баҳор ба ҳамон минтақа одат мекунанд, яъне мутобиқ мешаванд ва бо гармшавии фасли баҳор ба сабзиш оғоз менаманд. Лекин дар қисми ҷанубии Тоҷикистони марказӣ имконият аст ки дар фасли зимистон мо ниҳолро шинонем, чунки агар ҳарорати ҳаво мусбит бошад ва хок ях кардагӣ набошад, замин сард набошад, яъне мусбит бошад, ҳарорати хокам мусбит бошад, дар фасли зимистон дар Тоҷикистони ҷанубӣ ва марказӣ шинондан мумкин аст. фасли баҳор бошад, асlan тавсия дода мешавад барои шинондани растаниҳои субтропикӣ, ин растаниҳое ки гармидӯст ҳастанд, хурмою, анҷиру, пистаю, бодому, лимӯю дигар растаниҳоро тавсия дода мешавад ки дар аввали баҳор шинонанд. Терамое ки имсол омадааст, бисёр терамои хуб барои кишоварзон омода шудааст. Бояд мо ин хоку, ин обу ҳавое ки мо барои корҳои чорабиноии агрохтеникӣ бо самаранок истифода барем. ва муҳлати шинондан ҳам дар минтақаҳо аллакай фаро расидааст. бояд мо ҳатман шинондани ниҳолҳоро дар боғҳои навбунёд оғоз намоем. барои шинондани ниҳол дар боғҳо пеш аз ҳама заминро тайёр кардан дар кор аст, яъне нарм карда мувофиқи талабот, чуқуриҳоро мувофиқи талаботи зарурӣ барои шинондани ҳар як ниҳол тайёр кардан дар кор аст. дар чуқурӣ 50-60 см чуқурӣ, 50-60 см ба бар кандан дар кор аст. ба ғайр аз он дар интихоби ниҳол ва навҳо мувофиқи минтақа бояд мо иҷро намоем, яъне вобаста ба минтақаҳо навҳо ҷудо карда шаванд, ҷинсҳои дарахтони мевадиҳанд, яъне себу, ноку, шафтолу, олу. ба ғайр аз он худи навҳои инҳо дар минтақаҳо мувофиқи минтақабо будани онҳо ҷудо карда шавад. дуюм талаботе ки бевосита мо бояд таъмин намоем, ин ҳатмӣ пайванд будани ниҳол аст, ки дар бисёр ҳолатҳо ба ҳамин чиз диққат намедиҳанд. дар ин ҳолат дар боғҳо ниҳолҳои навҳои гуногуну бепайванду дигаршо пайдо мешавад ки проблемаҳо дар оянда дар рушди ин дарахтон пайдо шуданаш мумкин аст. дигар проблеме ки дар вақти шинодани ниҳол интихоб кардан дар кор аст, ниҳол бояд стандартӣ бошад. ниҳоли стандарт бояд 3-4 решаи паҳлӯгии 25-35 сантиметр дошта бошад. ғафсаи танаи ниҳол, пояи ниҳол бояд 15-20 мм, яъне 1.5-2 сантиметр буданаш дар кор аст. баландиаш на каме 150-160 сантиметр буданаш дар кор аст ва 3-4 навдаи паҳлӯгии доштанаш дар кор аст, ки аз ин навдаҳои паҳлӯгӣ барои оянда ба шакл даровардани ин ниҳол имконотҳо фароҳам мебаранд ва дар ҳамон вақт шинондан дар кор аст. ва дар вақти шинонидан ҳам нуриҳои органикӣ ва маъданӣ додан дар кор аст. ва дар вақти шинондан бояд талаботи дигар боз дар он аст ки вақти шинонидан бояд ҷои пайванд 2-3 сантиметр аз сатҳи замин баланд бояд бошад. ва дар он вақт мо сифати хуби шинондани ниҳолро дар фасли тирамот таъмин менамоем ва ин ниҳолҳои шинондагӣ қариб ки 100% имконияти сабзишро дар баҳор таъмин менамоем.